салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. имрӯз ман почта омадам, чизо май почта бояд гирам. Як-ду чиз заказ кардагиям, шавҳарам да, баъд худам да заказ кардагиям. Чизои мар оварда монд. Ҳозир ман регистратсия мекунам, баъд метавонам ки чизома гӯем чизе ки ман дар роӣ мекунам через почта Россия ай любой почта метавонам гирам. Барои ин регистратсия кардан дар кор будай паспортма додам, ҳозир регистратсия карда метиям, баъд ман ай почтаи пеши хона метавонам ки получат кунам чизома. Духтаро посилка я гирифтам, ҳозир хона равам, распаковка мекунам шумода. Посилкам хеле калонай. Равем ҳозир мебинем дурнушта чи ай. Меомада дурнушта дур. Дӯстони азиз, ман дар ин ҷо хостам як каналро ба шумо пешниҳод кунам. Мусулманские одежда номи канал. Зани тоҷикай, бонуи тоҷик гӯем. Каналро ба пеш мебара. Мусулмонӣ, либосҳои мусулмонӣ, турецкий, хеле чизо савдо мекунад духтаро, сатр. Инами либосҳое ки дидестен, ҳозир ҳаминоза скидка рафтестай, 50%, чи хеле ки навистагия распродажа 50%. ин либосҳо беҳад қиматай, чи хеле ки медонед чизи турецки қиматай. ҳозир аксия кардагиам. Набинед чи хеле либосҳои хушрӯ 1600 рубл. байнаи вадаласкаворияй платья чи хеле базеби хушрӯай. Набинед чи хеле хушрӯай. Дар якум комментария ма ссилкаи каналша закрепид мекунам духтаро, кадомеда ки маҳқулаем хеле либосҳои турецки качество нағз гӯем размеро ҳастай, дар рӯи экран навистагия чандум размер ҳастай, чандумаш гӯем кадомеда ки маҳқулай дар корай метавонем ба ссилкаи датаи комментария перейти кунен, дроен ҷа номери телефонаш ҳастай гӯем ҳамун занака метавонен через WhatsApp заказ кунен, қатиш гап занен, заказ кунен. Бо чи саволе дошта бошед дар худи ҳамун зани тоҷик тиен саволотона духтаро. Ина бинед чи хел ваяй либосҳои хушрӯ дора. нигоҳ кунед чи хел базебай, сарафанои фасонай. умедворам ки ба шумо маъқул шид духтаро. бисёриётон мепурсен либосҳои ами спортивни амихе чизо качествош нағз, марҳамат роен, заказ кунед. бемалол гӯем ташвиш нашавед, одами боваринокай, хеле ягон фиребии хеле чизо нестай. ин духтарака ма давно мешиносам, дугонамай. метавонед ки бемалол туромада заказ кунед духтаро. духтаро ранги ҳар вақта я бор магазин фикс прайс надарам, ба ам пеш мегзарам. намеша барои кӯдакҳоро баночка гирифтан дакор барои анализ спорӣ. ҳаминҷа да арзона, ҳаминҷа даромада гирам. ҳама чизо инайона обр омада тарелкачо. инаи обр омадиян 100 рубла. сурати моҳӣ ягон хел салат тахшрӯа. чи дига иҷа новинка дига нестай. чиз бромада ки наё бромадагиан. Виден чи рангошон хушрӯа. Ивер набудан надидаги будан.
мегирум ма хеле вазвина ма корик мегирам гуфтаги будам корик гирам кушодаги бисёраш ҳамеша гирам накушодагиша тамома бирафтам ки дадаш тез бидро бубуро гуфтаги будам духтаромо хона омадем ай магазини фикс прайс дар омадам ина хали вай гирифтам контейнери калон барои бозичҳои кӯдако барои конструктора мехоҳад чизо нағзай худаш тоқа 199 рубл кришкаш 77 рубл пакета бисёр мегирифтам пакету медара неудобния гӯем ин нағзае ки бо тагаш хали колеса дора салача дора гӯем нағзае бозӣ мекунам бо ҷӯшда вай кадам мемонам баъд дутта хайзгнопаста гирифтам як пакет барои замороз вай барои заморозка гӯшта мехоҳи ягон чиз заморозит кардан вай наи корики калон гуфтаги будам ки мегирам барои раскатки теста бироро нишонтон тим чанд қадар хуша ина духтаро беҳад калони хушрӯ будай удобни нағзе барои амин якгомча тунук кардан ягон булочка оформит кардан печондан гӯем чанд қадаре 199 рубл нархаш аз мака чизои ай почта гирифтаги нашмода нишон метиҳам дӯстони азиз ин дафъа ман ба шавҳарма бисёртар чиз заказ кардам чизои зимистона гӯем вандамкаву хеле футболкаи остиндароз баъд брижуҳои спортивни начостор хеле чизо заказ кардам духтаро озе хостам якбор обзор кунам шумо дам нишон тиём ай гӯем садавот вақте ки роӣ мекунан аюсы назар ба ини магазино арзонтарай бо агар бисёргирӣ гӯем нархи обтои метан барои ҳамин мада бо арзонтар выгоднитар ай унҷа заказ кардан ина нигоҳ кунен инами брижаи начос дорай кисош замок дора спортивниай дар амиҷа магазинда дидем 1200 рублам хеле брижо ма ай садавот 600 рубли заказ кардам дута заказ кардам шавҳарамда хеле замок дора кисош 600 рубли дута заказ кардам 1200 рубла дута гӯем иҷада як тагири 1200 рублда уҷада гӯем дута вайд не хали вандамка инам начос дора духтаро инам 600 рубл заказ кардам ма иҷадам бовар дорам ки қиматтарай мумкин 1000 боло боша инҷада магазиношда барое ки инҷада магазинда гӯем бо аренда меспорану пли продавец метанам хамхе айҷои оптови агар заказ кунӣ рост гӯем арзонтар мебиёя баъд ин айёра 500 рубли заказ кардам духтаро инам қатинуки бад нест ай ғавсаки хушрӯай
ранги гӯем вандамка иному хали свободно место гӯем да ранги вандамка бори ранги футболка бори не вандамка бори место моделшам халия короче намедонам ами либосои мардакоро қасарфам намерам чӣ ном дорану холоса гап ки ям хали чизо маъқула шавҳаримада чизи танг намепурашон бароям ҳаракат кардам ха чизои гӯем маъқули дилшона заказ кардам ҳар вақт ман заказ мекардам шавҳаримда неки абзор намекардам ин дафъа хостам шумоодам нишон диём ҷада бо инами чанд расветкаи дига заказ кардам барое ки ҳам хеле чизои бисёр мепӯшанд шавҳари ман нағз мебина расветкаи инами хокистар ранг сериям хелеоя нағз мебина барои ман чандта заказ кардам арзон гӯемда ба нархи 500 рубли ябора чанд намудша гӯем чанд расветка шаво бисёртар заказ кардам гӯем ай раҳи дур ки мебиёя гуфтам як бор гирему мақсад бо пули пошташ арзонтар мешава ҷада дугонаам ки ҳастай ба боварӣ бо чанд бор сурато шароӣ кард дидам маъқул карда гирифтам духтаро баъд худам даво дута либос заказ кардам инами киртаи бамбуки тинукай киртаи зорай почашкати гӯем барои хона намоз хондан гӯем корбори хона беҳад удобни нағзай хел материалаш мегӯӣ ки палатное бошам хел сабукай неки бамбукай гӯем камтарак медава беҳад сабуки хушрӯай баъд бамбук ба қувватай гӯем палатное гӯем ядубор шӯи агар мумкин ки беқувват шида дара ин бамбук ба наздики гӯем ба қарибӣ намедара сахтҷонай чанд бор шушта мепӯшӣ беҳад хушрӯай якта гуфтам заказ кунам бинам як бор нағз маъқул шав бо заказ мекунам барои нами хона пӯшидан имсолака тоҷикистон ки нарафтам дига штаплом кӯҳна шидай баъд инайрам барои хона пӯшидан барои дуруни хона заказ кардам халати вай заказ карданӣ будам нархи 1600 рубл духтаро нархи вай киртаву эзор халати бамбукуя буданку хеле агар дидагӣ бошен заказ карданӣ будам ма рости гап ваё ғавси бадан квартира гармай арақ мекунӣ барои ҳамин май хеле спортивни тинкак заказ кардам ранги падоби халатай неки и тинкакай трикотажнияи материалаш тинкакай барои хона пӯшӣ гӯем гарми бад намегира барои корбори хона мехона пӯшиданда беҳад нағзи хушрӯя ирам мада беҳад маъқул шид нархи ирам 1600 рублай духтаро инам хел дӯстони азиз ҳозир беширкада кашокада боя бор ҳаракат мекунам нишонтон тиём дар ҷа бо иқачиз ма заказ карда будам барои савдо аллакай шумо дидем вайро ма барвақтар ваям мондам баъд гуфтам ба ҳазор ягон рӯз бо ин видеои худма монтаж карда мемонам ира ҳамон вақт ҳамаша як бора заказ кардагӣ будам бисёриё фикр карданд ки ман спортивнию дигар чизо заказ кардам як-ду чизи дигар заказ кардам рости гап фурӯхтумшон спортивни набуданам хеле либоси гӯем ҳамин либосое ки дар фурӯш мондагим ҳамин либосо буданд инаи ки гуфтам спортивни тинкакай 1600 рубл укртаи ки бамбуки тинкакай ваям 1600 рубл нархош инами хел дӯстони азиз кадомеда ки либосҳои дар реклама мондам маъқул шидагӣ боша ссилка дар таи комментария закрепино мешава якум комментарияда дуроен заказ кунед дар инҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонем дӯстони азиз то видеоҳои оянда худо нигаҳбонатон